Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардорон ва апаву модарои азиз. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба канали худмон, ба канали авиакасаи Толибов. Имрӯз 14 июли соли 2026. Бардорони гиромӣ, эфир сар додем. 1 соат дар эфир мешем, саволу ҷавоб мешавад. Оиди нархи навои билет гап мезанем. Саволотон вобаста ба ҳамин авиабилет бошад, багажу дигар саволо бошад. Марамат 1 соат дар эфир ҳастем, савол ҷавоб мешавад. Шумо саволоятона дар комментария ҳамин видео ҳозир прямой эфир рафтеса нависен. Билет ай киҷо ба киҷо дар кора, кадом чизлода дар кора, ҳозир мо дар ҳамин эфир ба шумо ҷавоб мегардонем. бардорон гиромӣ, соатҳои кори мо ай соати 7 саҳар ба вақти Москва то 11 шаба кор мекунем. Дар ҳамин вақт шумо метавонед ай мо билет харидорӣ кунед. Дар WhatsApp мо занг занед. Ин ҳамин номерои ки ҳозир дар рӯи экран дидесен, охириш 5497 номерои WhatsApp-и мо ҳастад. Шумо метавонед занг занед, саволотона ё ки галасавоӣ кунед ё сообщение нависен, ҳатман мо ҷавоб метиҳем. Дер 20-25 минут мо ҷавоб метиҳем, лекин бисёри вақт мо ҳамин 2-3 минут 5 минута аллакай мо шуморо ҷавоб мегардонем. Хела буд ки дар эфир набудем, 1 моҳ зиёд шуд. Бардорон гиромӣ, вақт нашид дига эфир кунем. Шояд бисёри бардорон фикр карданд ки мо эфир накардесем, корам накардесем, лекин худоро шукр кори мо рафтеса. Бардоро клиентҳои доимӣ дорем. Мақсад мегиранд ай мо билет бе эфирам бе чизам. Пеш тез эфир мекардем бардоро. ҳозир камтар вақтомон танг шидагия. Ай кӯшиш мекунем вақт ёфтем дуроем нархи навои билета шумода гап занем, бо ягон навигарием ки шава ҳатман шумода расонем. Агар ки нафарои ки бошанд дар ҳамин эфир билет дар коршон боша, марамат. ҳозир мо дар эфирем бардорон гиромӣ, 1 соат дар эфир мешем гуфтем. хоб соат 7 шидеса то соати 8 дар ҳамин эфир ҳастем. хоб ҳозир нархи билет варианти арзон бардоро дар моҳи июл, ҳамин моҳе ки ҳозир рафтеса, Москва Душанбе, ай ҳама варианти арзон Внуково Душанбе мешавад 21300 рублей. ҳамин шавда ҳозир эфир рафтеса, мақсад ҳамин айни замон нархи билет ҳамин қай бардоро. бисёри нафарҳо мепурсанд ки август арзон мешавад билет, чӣ хел мешавад. бардоро ин чиз номаълум, мо намедонем. агар ки медонистем шумода ҳатман гап мезадем ки август арзон мешавад, баъдат билетотона бигирем, мақсад арзонтар. лекин ҳамин чиз маълум нест, ягон хел маълумот дода намешавад оиди нархи навои билетҳо бардоро. марамат кунед бардорон гиромӣ, каседа ки киҷое ки набошад билет, самолёт фақат тамоми давлатҳо ҳастаю, поезду автобус дохили шаҳрҳои Россия ҳаст бардоро мода. Поезд, автобус танҳо ҳамин дуруи шаҳрҳои Россия. касе ки ай Москва, Питер мерад, Самара мерад, Екатеринбург ва дигар ҷо, поезд ҳаст, автобус ҳаст. баъд самолётам ҳаст, внутренний рейсҳо. мақсад метавонед муроҷиат кунед бардорон гиромӣ. билетҳои дохили хумонам ҳастай, Душанбе Хуҷанд ёки Хуҷанд Душанбе, ин билетҳоро шумо да метавонем оформил кунем ба пули сомонӣ. марамат кунед бардорони гиромӣ, мо дар эфирем, саволои шуморо интизор мешем. хоб бошад ягон апа ва модарое ки тамошо кардесен, бардорое ки тамошо дорен, саволотона додан гирен. 1 соат мо дар эфир мешем. билетҳои Ӯзбекистон аст бардоро. любой ҷо ҳаста билетош. ҳавопаймо ба тамоми самт билет ҳаст. ина марҳамат кунед, саволотон бошад нависан гиред.
Алхамдулиллаҳ. хуб, бардоро касе ки медирояд хоҳиш мекунем дастгирӣ кунен, лайкотона бимонед то ин ки эфир мо дастгирӣ шавад, дигар бардоро дироянд саволу ҷавоб кунем. хеле шид эфир накардем, бози активни канал сустай, барои ҳамин дастгирӣ кунед хоҳиш мекунем. касе ки моро тамошо кардеса ҳатман лайкотона бимонед ва саволотонам бошад, ина марама саволотона нависан гирем. мо дар ин прямой эфир 1 соат ҳастем бардоро. билетҳои шуморо баъд ай прямой эфир касе ки паспорт рӯй мекунад билет харидорӣ кардания, баъди прямой эфир мо билетҳои шуморо нависта мегирем, баъд равон мекунем. хуб, ина марҳамат кунем бардорони гиромӣ. худоро шукр, ҳамин интернетҳомо нақс шидагиай бардоро эфиромо намечаспад. хела пешравиҳо шидагиай. техникаомон да мақсад проблема неста. пеш бисёр эфир мекардем, эфиромо бисёр мечаспид бардоро. айни замон эфирмо созай, ҳамаш намечаспад. хуб, марҳамат кунед, дироед саволу ҷавоб. саволу ҷавоб оиди билет.
хуб, хеле шид эфир накардем. Бардорои гиромӣ, эфир подписчикош яъне ки активни нест. То ҳол ҳозир саволу ҷавоб нашидааст. хуб, хаймо ба ҳар ҳол да эфирем. 1 соат хеле ки ваъда додагием эфирда меистем. Бардоро бошанд, марҳамат дуроин саволу ҷавоб мекунем. Бардоро нархи навои билета гап мезанем. Бо ягон дигар саволорам бошад вобаста ба ҳами багажу дигар марҳамат нависен, то ҷое медонистаги мона ба шумо маълумотша мерасонем. хуб, я аллоҳ, алҳамдулиллаҳ.
бардори азиз, нафарое ки дар омаден, хуш омаден. Маромад кунед. Нархи навои билетҳоро дар эфир гап задистем. Шумо дар якиҷо ба якиҷо билет дар кора метавонед пурсен дар эфир. ҳозир ман дида ба ҳамин саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Нархи навои билета гап мезанам. дар ҳамин комментария эфир нависен саволотонро бардоро. ёки маромад дар рӯи экран номеро ҳастай, ватсап кор мекунад. ҳозир метавонед занг занед, саволотонро тиен. мо 1 соат дар эфирем бардоро. апа модаро 1 соат гуфтем дар эфир мешем. аллакай 20 минутуш рафт. 40 минути дигар дар прямой эфир ҳастем. бардорон гиромӣ, апа модаро, саволотон бошад оиди нархи навои билет нависем. номеромон ҳаст. маромад кунед, гиред. билет дар кор бошад, муроҷиат кунед. мақсад бо нархҳои дастрас билетотонро мегирем бардоро. баъд дили пур метавонед муроҷиат кунед. билетҳои шуморо ман худам офорид мекунам бе ягон камбудӣ. иншоалло меравем бардоро. алҳамдулиллаҳ. алҳамдулиллаҳ.
хоб мегирад. Алхамдулиллаҳ, алхамдулиллаҳ. Алхамдулиллаҳ роббил аламин. хоб хушомадед нафаре ки нав эфир медуроен. авиакас ҳастай нарх навои билета шумо метавонед ҳозир дар программаи эфир пурсен. мо гап мезанем дар ҳамаи эфир. як ним соати дига мо дар эфирем. шахсое ки ҳозир омадесен авиакасаи Толибов ҳастай. зиёдаи 4-5 сол мешавад фаъолияти корӣ мекунем дар ҳамин соҳа. билетҳои бо нархҳои дастрас дорем, марҳамат кунед. агар ки касе ки билет дар кор бошад муроҷиат кунед. ба тамоми рӯи дунё билет ҳаст. билетҳои поезду автобус фақат дохили шаҳрҳои Россия дорем. тамом. самолёт бошад ба любой ҷо ҳастай. хулас ба тамоми самтҳо ҳастай билет дорем. нархҳои дастрас қатъӣ. бардори азиз, билетҳои шуморо ман хидмат форум мекунам. ба дилипур метавонед муроҷиат кунед. бардори азиз, билети арзон ҳамин моҳи июлда фақат айвонок ва душанбе варианти арзонай 21300 рубл. шумо метавонед ҳамин моҳи июлда ай ҳам арзон ҳамин нархда биёвен. ай авиакасаи мо 21300 мешавад. вонок ва душанбе ҳамин моҳи июлда. хоб моҳи август авози билет аз сентябрдам ҳастай бардоро. Москва душанберо дар назар дорем. Куллоб ҳастай бардоро. душанбе Куллоб. Санкт-Петербург душанбе, Екатеринбург душанбе. ҳамин ҷо билетҳош ҳаст. август, сентябр. мақсад шумо метавонед ай ҳозира гирифтан гирен билетҳои худона. Аллах, алхамдулиллаҳ. Алхамдулиллаҳ роббил аламин.
خب хуш омадед нафаре ки нав медироен. Марамат оиди нархи нави билет шумо метавонед саволотона додан гиред.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Rabbil alamin, alhamdulillah, Rabbil alamin. خب эфирмон аз чанд минут шудааст? 40 минут шудааст бардоро. хоб як 5-10 минути дигар дар эфир мешем, баъд ҷамъбаст мекунем.
Я Аллах, я Аллах. бардорои азиз, эфира ҷамъбаст мекунем. худованд нигаҳбонтон то эфирҳои оянда.